ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ яке аз минтақаҳои дурдасти кишвар буда обу ҳавои тоза ва табиати зебо дорад. Дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сиёсати оқилонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ин ноҳияи дурдасти кӯҳистон ба худ симои тоза гирифта, сатҳу сифати зиндагии мардуми меҳнатдӯсташ боло рафт. Дар маркази ноҳия аз тарафи ҳукумати кишвар биноҳои маъмурӣ сохта шуда, барои кормандони ҳамаи соҳаҳо шароити мусоиди корӣ муҳайё шуд. Сокинони ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ асосан ба кишоварзию чорводорӣ машғуланд. майдони заминҳои кишти ноҳия 2492 гектарро ташкил медиҳад ки имсол дар майдони 2210 гектар картошка ва дар 282 гектари боқимонда дигар зироатҳо аз ҷумла ҷаву гандум, лӯбиёгиҳо, сабзию пиёз ва хӯроки чорво кишт карда шудааст. иқлими ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ барои кишти картошка мувофиқ мебошад. бинобар иттилои кишоварзони ноҳия, имсол нашъунамои картошка хуб аст ва онҳо ҳосили фаровонро интизоранд. То имрӯз дар минтақаҳои паст, яъне ҷамоати деҳоти Иван-Тоҷик, картошка гул кардааст ва аз сабаби салқинии ҳаво дар баъзе минтақаҳои деҳаҳои Самҷон, Ланглиф, Водиф, Деҳавз ва Деҳисор 10-15 рӯз пас картошкаҳои шинонида ба гулкунӣ оғоз мекунанд. пеш аз ҳама шукр мекунем ки имрӯз дар чунин фазои сулҳ субот зиндагии осуда, хуррамона ва беҳтарин рӯзҳои некро паси сар карда истодаем. имрӯз мардуми кишвари Тоҷикистон, махсусан мардумони кӯҳистони Мастчоҳ қаҳрамонона меҳнат карда истодаанд. ҳосили картошка ҳам бад нест. ризқи асосии мо аз деҳқонӣ аст. тасмим гирифтем ки ҳосили беҳтарин рӯёнида барои кишвари маҳбубонро аз картошка таъмин кардан, барои амнияти озуқаворӣ меҳнати сазовори худро расонем. аз худи картошка 1 гектар зиёдтар замин дорем, гандум дорем, алаф ҳаст, дигар чизҳо ҳаст. соли гузашта аз ҳар 1 гектар тақрибан зиёда аз 350 центнер картошка гирифтем ва имсол худо насиб кунад кӯшиш мекунем ки аз ин ҳам зиёдтар гирем, зеро ки фидокорона меҳнат кардан барои ҳосили баланд шудан асос мегузорад. ҷиҳати самаранок истифода бурдани заминҳои назди ҳавлигӣ, аз як замин рӯёнидани 2 ҳосил ва захираи маводи ғизоӣ барои зимистон сокинони ноҳия таваҷҷӯҳи зиёд доранд. сокини деҳаи Пастиғав Мутриба Миракова дар замини назди ҳавлигии худ як гармхона бунёд кардааст ки дар он дар фаслҳои тирамоҳу зимистон кабудӣ ва дар фаслҳои баҳору тобистон помидору бодиринг парвариш мекунад. ҳосили ба дастомадаро ин деҳқони пуртаҷриба ба фурӯш бароварда боқимондаашро барои зимистон захира менамояд. طبق دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت ثمرناک استفاده بردن هر قطعه زمین نزد حولگی ما کوشش به خرج دادیم که در میدان 54 متر کوادرات در زمین نزد حولگی گرمخانه بنیاد نماییم و طی 2 سال است که گرمخانه ما فعالیت نموده ایستاده است. زمستان تمام اهالی را با کبودی‌های تر و تازه تامین می‌نماییم و در فصل‌های تیرماه و تابستان باشد پمیدار و بادرنگ کشت می‌نماییم که هم دهه پستیقه و دیگر دهه‌های همسایه را تامین می‌نماییم و اینچنین برای زمستان ذخیره می‌کنیم. ما کوشش میکنیم که زمین‌های نزد حولگی را ثمرناک استفاده برده در تامین امنیت آذوقه‌واری سهم خویش را گذاریم. соли ҷорӣ бинобар иттилои кишоварзон ҳосили дарахтони мевадор дар ноҳия бисёр хуб аст. дар ин ноҳия зардолу, тут, олучча, олу, гелос ва чормағз ҳосили хуб медиҳанд. кишоварзони ноҳия солҳои охир дар самти парвариши занбури асал низ муваффақ шуданд. иқлими ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ барои парвариши занбури асал мувофиқ мебошад. занбурпарварон қуттиҳои занбурро дар фасли тобистон ба минтақаҳои нисбатан салқин аз ҷумла ба деҳаҳои Деҳавзу Деҳисор мебаранд, то занбур аз гули алафҳои кӯҳӣ асали хушсифат ҳосил намояд. оилаи ман ва оилаи ҳамдеҳагонам инҷа 10 та қуттиҳои занбури асал монда шуданд ки бисёр аз ин орӯҳо мо ҳосили хуб ба даст оварда истодем, чунки дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ бисёр алафҳои табобатӣ, алафҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза, бисёр як асале мегирем ки гуфтам мумкин ки асали ноёб, асале ки дар мислаш дар ҷаҳон нест ин хел асали тоза. аз ҳар як қуттӣ мо 10-15 килограмм ҳар як тобиши асал ҳосил ба даст оварда истодем ки ин маҷмӯъ қариб ба 80-90 кило аз 5 қуттӣ ташкил мекунад. умуман кишоварзони ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ новобаста аз обу ҳаво азм доранд соли ҷорӣ
از باغ و زمین‌های کشاورزی حاصل دلخواه به دست آورده سطح و صفت زندگانی خود را بهتر نمایند و سهم خود را در تأمین امنیت آذوقه‌واری کشور گذارند.